салом. Хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи душанбе 1 декабр ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Сабаби аслии кушта шудани комиссари ҳарбии ноҳияи Ёвон беэҳтиётӣ ба ҳангоми кӯшиши таъмири лӯлаи оби ҷӯш дар манзилаш гуфта мешавад. Ахиран дар душанбе комиссари ҳарбии ноҳияи Ёвон подполковник Дилшод Азимов ба ҳалокат расид. Ин ҳодиса рӯзи шанбеи 29 ноябр дар хонаи зисти ӯ рух дод. Ба иттилои комиссарияти ҳарбии ноҳияи Ёвон дар натиҷаи ин таркиш ронандаи Азимов ҳам ҷароҳат бардошта ҳоло дар бемористон қарор дорад. Дилшод Азимов рӯзи якшанбе дар душанбе ба хок супурда шуд. рӯзи 1 декабр мисли дигар кишварҳои ҷаҳон дар Тоҷикистон ҳам рӯзи муборизаи сартосарӣ бо СПИД вируси заъфи масунияти бадан таҷлил шуд. ҳадаф аз эълони чунин як рӯзи вижа то ба сифр расондани шумори мубталоёни ин вабои асри 20 гуфта мешавад. дар Тоҷикистон аз соли 1991 то имрӯз шумори гирифторони СПИД аз 2 нафар то беш аз 6000 нафар расидааст. муҳоҷирати корӣ ва равобити бебандубори ҷинсӣ яке аз сабабҳои паҳн шудани ин беморӣ дар миёни шаҳрвандони Тоҷикистон гуфта мешавад. соле дар ҷумҳурӣ то 800 нафари нав гирифтори СПИД мешаванд. 3% шахсони сироят шуда ин кӯдаконе мебошанд ки аз модари дорандаи ҳамин вирус ба дунё омаданд ки онҳо аз хизматрасониҳои тиббӣ нисбати пешгирии сирояти вируси нарасоии масунияти одам аз модар ба кӯдак ба ин корҳои пешгирикунанда ҷалб нашудагӣ буданд бо сабабҳои номаълум. Дэвид Адамс, рӯзноманигори маъруфи австралиягӣ, мегӯяд бо тақдими мустанаде зери унвони ҷаҳони гумшудаи Искандари Бузург ин иддаоро рад кардааст, ки гӯё пеш аз Искандари Мақдунӣ дар қаламравҳои Осиёи марказӣ ҳеҷ тамаддуне вуҷуд надошт. ҷаҳони гумшудаи Искандари Бузург зери ин ном соли гузашта филми бисёр сериягии рӯзноманигор ва филмсози маъруфи австралиягӣ ба намоиш даромад. Дэвид Адамс ва гурӯҳи филмсозони толи 6 сол аз соли 2007 то 2013 масири 2400 километрии ҳаракати руди Омурро ки роҳи аслии зиндагии мардуми он давр арзёбӣ мешуд, аз Юнон то кишварҳои Осиёи марказӣ ва Ҳинду кӯҳҳои Помиру Ҳиндукуш убур карданд. дар Тоҷикистон ин шабу рӯз бо ташаббуси дафтари илму маорифи Созмони Милали Муттаҳид ЮНЕСКО садсолагии мавлуди оҳангсози маъруфи тоҷик Зиёдулло Шаҳидӣ таҷлил мешавад. Шаҳидиро яке аз асосгузорони мусиқии замонавии классикӣ дар Тоҷикистони шӯравӣ меноманд. то имрӯз маъруфтарин асарҳои мусиқӣ аз ҷумла операи тоҷикии Комдев Амадан, таронаҳои Муҳаббат, Хонаи мо, Ситораи ман ва дигарҳо аз ҷониби овозхонҳои тоҷик ва хориҷӣ иҷро шуданд. зимнан имсол бо ташаббуси Институти ҷомеи боз дар Тоҷикистон CD кӯли оҳангҳои Зиёдулло Шаҳидӣ ҳам нашр шуд. ва барои дарёфти хабар ва видеои бештар ба сайти интернетии Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.